ҳама ҳаводорони футболи тоҷик шаҳри даври ҳаштуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якумро дар нашри навбатии барномаи фатҳ тамошо мекунем. ёдовар мешавем ки сарпарасти барномаи мо ширкати теннисӣ аст. моро ҳамроҳӣ кунед. ин навбат воқеан дар арсаи футболи лигаи яки тоҷик табаддулот ба вуҷуд омад. фаворитҳои мусобиқа яку як бора барукӯ рафтанд ва дастае ба садри ҷадвал баромад ки даври гузашта дар мавқеи чорум қарор дошт. куктош воқеан ба дастаи нав аз лигаи олӣ омада монанд аст ва душанбе ба ҳеҷ ваҷҳ дастаи сатҳи лигаи олӣ нест. аҷибии кор дар ин аст ки ҳулбук яку як бора ба мавқеи чорум рафт. ин даста даври гузашта дар садри аввал буд ва мо ба такрор ӯро дар қатори ҳосилот асоситарин довталаби чемпионӣ унвон медодем. мегӯянд ки футбол аст ва пешгӯӣ кардан дар натиҷаҳои оморӣ ба ҳеҷ ваҷҳ ба ҳақиқат 100% дуруст намеояд. аз ин рӯ пешакӣ даст пеши бар назанед ки мо зӯрем. зӯрро майдон муайян мекунад. куктош ҳоли ҳозир ба 20 хол дар садри ҷадвал аст ва имкони 100% дорад ки ҳамин мавқеи худро то охири мавсим нигоҳ дорад ва ҳамчун чемпион боз ба қасди шикасти дастаҳои лигаи олӣ ба боло равад. онҳо аз ягон ҷузъиёти бозигузорӣ камӣ надоранд ва бартар аз ҳама дастаҳои лигаи якум баромад мекунанд ки ҳатто дар даври аввал футболбози машҳури ин даста худоидод узоқов беҳтарин бозингар эътироф гардида буд. дастаҳое ки метавонанд ба куктош барои чемпионӣ даст ба гиребон шаванд пурқувваттаринашон ҳосилот ва ҳулбуку динамо буда метавонанд. ҳоло динамо бо 18 хол дар ҷои сеюм аст ва сармураббии ин даста аҳлиддин турдиев азми баромадан ба лигаи олиро дорад. онҳо аз лиҳози доштани маҳоратҳои инфиродӣ тамоман танқисӣ надоранд. масалан футболбози ин даста худоидод абдуфаттоҳзода ҳоли ҳозир беҳтарин нишонзани мусобиқаи лигаи якум ба ҳисоб меравад ва ҳамчунин сунатулло шарипов низ аз ин даста дар чоргонаи аввали рӯйхати нишонзанҳо қарор дорад. сифати бозиашон низ бад нест ва то ин дам ҳамагӣ дар 8 давр 2 бозии худро ба шикаст паси сар карданд ва 6 бозии дигарашон бо ғолибият гузаштааст. мусовӣ надоранд ва ба шиори ё пирӯзӣ ё шикаст ҳоло танҳо ба пеш мераванд. динамо ва ҳулбук ҳоло ҳарду 18 холӣ доранд, вале таносуби голҳо дастаи восегиро ба мавқеи чорум бурдааст. агар ин даста бозии даври ҳаштуми худро бо пирӯзӣ паси сар мекард, пас дар ҷои аввал боқӣ мемонд. вале ҳамааш гуноҳи дастаи панҷшер буд ки на хост ба дарвозааш гол сар диҳад ва на ба дарвозаи ҳариф гол зад. аз ин рӯ ҳулбук 2 имтиёзи хеле лозимиро аз даст дод ва ба ин васила ҷои лозимиро ҳам аз даст дод. ҳоло тафовути байни дастаҳо дар мавқеъгирии ҷадвал он қадар ҷиддӣ нест. ҳосилот динамо ва ҳулбук имкон доранд ки барои мавқеи аввал муборизаҳои худро идома диҳанд. дар даври ҳаштум ҳангомаҳо хеле зиёд буд. масалан сустарин дастаи чемпионат ваҳдати шаҳри ваҳдат аз ҷониби дастаи гулистон мавриди голборон қарор гирифт ва ин бозӣ серголтарин рақобати давр унвон дода шуд ки яку якбора футболбозони ҳарду тараф дар умум 10 гол заданд. барчие ки имсол хеле таърифу тавсифи беандозааш кардем, дар муқобили динамо тамоман заифтарин даста менамуд. шогирдони аҳлиддин турдиев ба қавле дарвозаи шогирдони зайниддин раҳимовро як нав голборон кардан, бигӯем иштибоҳ намекунем. хулас даври ҳаштум аҷибтарин даври мусобиқа ба андешаи ман буд. оғоз мекунем аз бозии дастаҳои ҳулбук ва панҷшер ки рақобат дар майдони марказии ноҳияи восед доир гардид. ҳулбук чӣ гуна гуфтем барои боқӣ мондан дар садри ҷадвал муқобили дастаи панҷшер бояд тамоми нерӯи худро истифода мебурд. дастаи ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дастаи сус нест. онҳо низ барои чемпионӣ имкони 100%-и мубориза бурдан доранд. ҳулбук бо оне ки дар ин давр як нав бозии прагматикӣ нишон дод, вале дар ин рақобат бояд бештар аз ташкил кардани ҳуҷумҳо кор мегирифт, чун 3 имтиёз аз кули 11 дастаи дигар дида барои онҳо лозимтар буд. акнун натиҷаи нишондодаашон бар муқобили панҷшер онҳоро аз хонаи якум ба хонаи чорум бурд. ҳатто аз динамо ва ҳосилот қафо монданд. дастаи аввали ҷадвал муқобили дастаи ҳафтуми ҷадвал ин гуна бозӣ намекунад. дар майдони худашон ҳатто ба задани гол даст наёфтанд. шогирдони бахтиёр ҳакимов дар сафар он гунае бозӣ карданд ки қариб дастаи ҳулбукро шикаст медоданд, вале бахти голзанӣ бар рӯи ҳеҷ аз бозингари дастаҳои мазкур нахандид. бештари вақт футболбозон тӯбро дар маркази майдон идора мекарданд ва ҳарду бо як услуб аз контрҳуҷумҳо истифода бурдан мехостанд ки ба ягон тоашон муяссар нагардид. хулас доири ин бозӣ ҳамкоронамон шаҳри бештар доранд.
бозии дигари даври ҳаштуми чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якум бо иштироки дастаи пешсаф фулбуки ноҳияи восе ва панчери ноҳияи ҷалолиддини балхӣ баргузор шуд. ёдрас мешавем ки баъди муваффақиятҳои пайдарпайи дастаи ҳулбук дар ду даври гузашта онҳо тавонистанд ки садрнишини ҷадвали мусобиқа гардида барои ба даст овардани яке аз роҳхатҳои лигаи олӣ майдондориҳои худро идома диҳанд. дастаи панчери ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бошад баъди нокомиҳо дар ҷоми тоҷикистон дар ин бозӣ бештар барои ба даст овардани имтиёзи зарурӣ талош варзиданд. ҳар ду даста дар дидори имрӯза имкониятҳои хуби голзаниро созмон дода ҳам дар қисмати якуми бозӣ ва ҳам дар қисмати дуюми бозӣ чандин ҳолатҳои хуби голзаниро созмон доданд ки футболбозон дар хатти ҳимоя монеи ҳуҷумҳои созмондода шуда имкон надоданд ки ҳолатҳо ба гол анҷом ёбанд. дар дидори имрӯза дастаи ҳулбук нисбат ба ҳариф имкониятҳои бештари голзанӣ дошт, вале ҳамлаварони даста дар хатти ҳуҷум ба кори худ муваффақ нагардиданд. ҳамин тариқ бозии дастаҳои ҳулбуки ноҳияи восе ва панчери ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бидуни гол бо ҳисоби 0-0 ба анҷом расида дастаҳо аз ин бозӣ як имтиёзӣ ба даст оварданд. акнун дар даври навбатӣ дастаи ҳулбук дар сафар бо дастаи динамои шаҳри душанбе андари майдони рақобат хоҳанд шуд. дастаи панчер бошад дебютанти лигаи якум аз вилояти суғд дастаи гулистонро дар майдони худ қабул мекунад. мо мисли дигар дастаҳо чӣ хеле ки тайёрӣ медидем он хеле тайёрӣ дидем, бачаҳо хуб бозӣ кардан, бозӣ нақс шид. як чи дигар гуфтанем ки дар 10 рӯзи охир мо сеюм бозие ки мегузаронем, 3 рӯз пас бозӣ кардесем, бо Барқчӣ буд, бо Динамо буд, бо ин бозӣ бачаҳо бозӣ хуб кардан, ҳар се бозӣ хуб кардан, не ки як камбудие дар дастаи мо ки мо шансое ки голзанӣ дорем беҳад бисёр истифода бурда наметавонем аз ҳисоби таҷриба набудани ҳамлагарони мо ки ай дигар камбудиёне ки мо дар ин камбудӣ кор кардосем ҳаракат мекунем ислошем. имрӯз худтон шоҳид будем ки бачаҳо хеле қувва кардан, яъне бо пешсафи ҷадвал хуб бозӣ кардан, бозии хуб нишон додан. аз дақиқаи якум бартарӣ бозӣ дар дасти мо буд, не ки он шансое ки голзанӣ буд истифода бурда натонистем, ҳисоб мусови анҷом ёфт. бозӣ имрӯз чанд қадар фурат ҳамқадар вазмин буд. аз дақиқаҳои аввал дидем бозӣ командаи паншер тайёрӣ нағзида буд. чӣ хеле ки шумо аҳамият додем, агар омори бозиро агар нигоҳ кунем бозӣ 50-50 буд. ба бозиҳои онда тайёрӣ мебинем, бозии нағз кӯшиш мекунем ки бозиро бонастар кунем. раҳмат баред. ана ҳосилот дастаи ба қавле ба ақл онҳо ҷои худро дида кор мекунанд. дастае ки ҳамагӣ бо як имтиёз дар мавқеи дуюм эстад тамоми талошу кӯшишу истеъдодашро барои ғолибият сарф мекунад то шонси чемпионшавӣ аз даст наравад. ҳосилот ҳоло натиҷаҳои бад надорад ва муқобили сарҳадчӣ бар ин дастаҳо ҳеҷ гоҳ хостори ба ҳадди як имтиёз аз даст доданро намеписандад. аз ин рӯ дар сафар бачаҳои фархор он гуна бозӣ карданд ки дар хонаи худашон бошанд. ҳарчанд голи зиёд назаданд, вале имтиёзи лозимиро ба даст оварданду ба қавле ҷойгаи худро гарм нигоҳ доштанд. сарҳадчӣ ҳамчун дастае аз лигаи дуюм омада вазифаи худро ба хубӣ анҷом медиҳад. бозиҳоро пайваста бой медиҳад ва ҳамроҳ бо ваҳдат дар хонаҳои охири ҷадвал қарор доранд. вале бозие ки муқобили муддаии мусобиқа дастаи ҳосилот нишон доданд воқеан боиси таҳсини офаринҳост. акнун бубинед ки дар бозии муқобили ҳосилот ба чӣ натиҷае даст ёфтанд. дар бозии дигари даври ҳаштуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лигаи якум дастаи сарҳадчии ноҳияи ҳамадонӣ дар майдони худ дастаи дигари минтақаи кулоб ҳосилоти ноҳияи фархорро қабул намуд. бояд гуфт ки ҳар ду даста ба ин бозӣ бо тайёрии хуб омада аллакай аз дақиқаҳои аввали дидори имрӯза зуд ба ҳуҷум мегузаштанд. дар қисмати аввали дидори имрӯза ҳар ду даста имкон доштанд ки аллакай дар дақиқаҳои аввали бозӣ ба кушодани ҳисоб даст ёфта дастаи худро ба пеш бароранд, вале дар хатти ҳамлаварон чандон ба натиҷаҳои дилхоҳ ноил шуда натавонистанд. дар яке аз ҳолатҳо ҳамлавари дастаи ҳосилот Нурулло Маҳмудов аз пой афтонида шуд ва довари марказӣ зарбаи ҷаримавии пеналти таъин намуд, аммо бо ишораи кӯмакдовар пеш аз ин ҳолати нобозӣ ба қайд гирифта шуда довар ба идомаи бозӣ ишора намуд. ҳамин тариқ қисмати аввали дидори имрӯза бидуни гол 0-0 ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар қисмати дуюми бозӣ бошад ситоди мураббиёни дастаи ҳосилот бо роҳбарии Ҷаваршоҳ Шоҳиёсов дар хатти ҳамла якчанд
чанд тағйирот ворид карданд. Ҳамин буд ки дар дақиқаҳои аввали қисмати дуюми бозӣ дар як ҳуҷуми бобарор Далер Чолов баъди партофти ҳамлавари даста Нурулло Маҳмудов голи якуми дидори имрӯзаро ба самар расонида дастаашонро ба пеш бароварданд. Дар идомаи бозӣ ҳамлавари дастаи сарҳадчии ноҳияи Ҳамадонӣ низ имкон дошт ки ҳисоби бозиро баробар кунад, вале баъди гузаштан аз хатти ҳимоя дар ҷаримагоҳи меҳмонон аз пой афтонида шуда имконияти голзаниро аз даст дод. Бо гузашти чанд дақиқаи дигар аз дидори имрӯза нимҳиматгари дастаи ҳосилот Сайдалии Сафаралӣ бо голи задаи худ ҳисоби голҳои дастаашро афзун намуд ва бо ҳисоби 2-0 дастаи ҳосилот ба пеш баромад. Ҳарчанд дар идомаи бозӣ дастаи сарҳадчии ноҳияи Ҳамадонӣ чандин ҳолатҳои хуби голзаниро созмон дода бошанд ҳам, танҳо дар дақиқаҳои охири дидори имрӯза ба задани як гол шарафёб шуданд ва ҳамин тариқ ҳисоби бозӣ 2-1 ба фоидаи дастаи меҳмонон ҳосилоти ноҳияи Фархор ба анҷом расида ин даста 3 имтиёзи заруриро ба даст овард. بازی امروز خیلی بازی وزمین گذشت. دستای سرچی خیلی دستای پرقوت چمپیونات میباشد، ولی دستا در مورد مابین چمپیونات قرار دارد. ما در دستا قسم اول بازی با حساب 0-0 بازی با اتمام رسید. در قسم دوم ما تغییرات به دست آوردیم، وضعیت‌های گلزنی خود را استفاده برده سزاوار 3 گل گشتیم. شما امروز از بازیگرای خودتون قناعتبخش هستید؟ ما امروز از بازیگرای خود نه آنقدر قناعتبخش هستیم که ما در اول بازی با آنها چی دستورهایی دادیم آنها اجرا کردن نتونستند. برای همین ما بازی قسم اول خیلی بازی وزمین گذشت. чихеле ки шумо имрӯз шоҳид будед дар бозии сарҳадчӣ ва дастаи ҳосилот бачаҳо ҳарду даста ҳам нағз бозӣ кардан моментҳо ҳам буд барои гол задан барои мо дар тайми якум хай мо натунистем голое ки бояд мо ба самар мерасондем ва дар тайми дуюм мо ҳуҷумо кардем ҳуҷуме ки чихеле ки шумо шуда дар дақиқаҳои 57-58 бозӣ буд тайми дуюмда бачаи мо ба дарвоза 1-1 биромад ва дарвозабон хатоӣ кард аз пои бозингари мо қапид ва не ки судя дар мо ҷарима 11 метра таъин накард. Ма аз Федератсияи футболи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Лигаи миллии футболи Тоҷикистон хоҳиш мекунам ки ин бори якум нест, бори чандум аст. Мо чанд бор хаб кардем дар ин бозиҳо. Хоҳиш мекунам ки ҳамин хел довароро як доф таҳти назорат бигиранд ва ҳамин дастаҳое ки мо нав имсол ба якум лига якум баромадем ва ягом намуд ёрдам не ақаллан мо ягом ёрдане фақат ҳақиқатро доварӣ кунам, фақат ҳақиқат дастгирӣ кунанд камтар ба дастҳое ки лигаи дуюм баромадаген дар соли аввал ин хел мора ин хел дастгирӣ намекунанд бачаҳои мо ҳама дилшикаста мешавад. Ин чандум бозӣ аст ҳам хел мекунад, чанд бор мо хаб кардем нанависондем, ягом чи нагуфтем ва аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳам хел довароро як доф таҳти назорат бигиранд, ҳамин бозии моро таҳти назорат гирифта шавад. бозиҳои дигари даври ҳаштуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига якум ба таври зайл сурат гирифтанд. Барчи бозии мавқуф гузоштаашро муқобили Куктош барпо кард ва он пешгӯие мекардем ки агар Барчи ҳарду бозии ба таъхир афтодаашро бо ғалаба паси сар кунад, довталаби нав барои чемпионӣ мешавад, барбод рафт. яке аз сабабҳои ба садри ҷадвал рафтани Куктош маҳз ҳамин дидор аст ки онҳо Барчиро бо ҳисоби 1-0 мағлуб карданд. Гулистон дастаи Ваҳдатро бо ҳисоби бузурги 7-3 шикаст дод ва Ваҳдат гумонам кулли умедҳои худро аз даст дод. Душанбе ахиран ба гирифтани 3 имтиёз даст ёфт ва дастаи Моҳиро бо ҳисоби 1-0 шикаст доданд. Куктош бозии даври ҳаштуми худро муқобили Сарои Камар анҷом дод ки ахиран бачаҳои ноҳияи Рӯдакӣ бо ҳисоби 4-0 дастболо шуданд. Ҳосилот Сарҳадчиро бо ҳисоби 2-1 шикаст дод. Барчи бозии асосии давро муқобили Динамо ба шикаст паси сар намуд. Футболбозони Динамо ба дарвозаи шогирдони Заиндин Раҳимов 5 гол заданд ва ин ҳам дар ҳоле аст ки футболбозони шаҳри Ҳисор ба 5 голи меҳмонон бо 1 гол ҷавоб гардониданд. Ҳулбуку Паншер чӣ гуна гуфтем бозиро бидуни задани гол мусовӣ карданд.
ҷадвали асосии мусобиқаи навбат тағйиротҳои бузург дорад. Куктош дар ду бозие ки ин ҳафта гузаронид, дар ҳар дуяш дастболо ва садри аъзами ҷадвали мусобиқа шуд. Онҳо ҳамакнун 20 хол доранд ва бо ин нишондод аз ҳама дастаҳои дигари Лигаи Якум боло гузаштанд. Онҳо то даври гузашта дар мавқеи чорум буданд ва ҳама чиро бозии ба таъхир афтода муқобили Барчи ҳал мекард ки ҳаминак ҳалли худро ёфт. Дастаи ҳосилот бо 19 хол ҳоло баъди Куктош меистанд ва Динамо низ бо шикаст додани Барчи дар ин давр мавқеи худро дар хонаи сеюм боз ҳам устувор нигоҳ доштанд. Ҳулбук бо 18 хол ба ҷои чорум фаромад ва ин давр барои онҳо ҳамчун як даври номуваффақ эътироф карда мешавад. Сароикамари 5 бо 11 имтиёз дар мавқеи панҷум аст ва онҳо низ барои роҳ ёфтан ба чоргонаи аввал имкониятҳои зиёд доранд. Барчи, Паншер, Гулистон ҳамчун дастаҳои миёнаҳол дар мавқеъҳои мубайниан ва Душанбеу Моҳир аҳволашон на он қадар хуб арзёбӣ мегардад. Ин ду даста наздик ба хонаи аутсайдерон ба сар мебаранд ва дар лаҳзаҳои бедории Сарҳачиву Ваҳдат имкон пайдо мешавад ки ду дастаи болоӣ бо ду дастаи таҳхона ҷой иваз намоянд. Ваҳдат дар масири 8 давр танҳо як имтиёз ба даст овардааст ки бо ин дар охирин хонаи ҷадвал қарор доранд ва Сарҳачи бо як ғалабаи дарёд ҳоло болотар аз Ваҳдат меистад. бозиҳои даври нуҳуми чемпионат аз рӯи тақвим бояд хеле ҷаззоб сурат бигиранд. Марказитарин рақобати даври оянда дидори дастаҳои Ҳулбук ва Динамо хоҳад буд ки ҳар ду дар чоргонаи авваланд ва агар Ҳулбук боз ба шикаст дучор шавад, пас дигар умеди чемпионшавиро аз даст хоҳанд дод. ҳосилот дар майдони худ дастаи Барчиро пешвоз мегирад ва ин рақобат низ ҳамчун рақобати марказӣ унвон дода мешавад ки ин аз рӯи сатҳи дастаҳо хоҳад буд. Куктош ба меҳмонии Моҳир меравад ки ба пешгӯии ман Куктош дар хонаи аввали ҷадвал боқӣ хоҳад монд. ду дастаи сусти чемпионат Душанбе ва Ваҳдатро пешгӯӣ кардан душвор аст, чун ҳар ду даста қариб ки дар як сатҳ қарор доранд, яъне сатҳи хеле паст. Паншер дар майдони худ Гулистонро қабул мекунад ва Сароикамар бошад Сарҳачиро ки гумонам Сароикамар боз 3 имтиёзи дигар дорад. дар рӯйхати нишонзанҳои чемпионат ин навбат низ тағйироти хеле бузург ба чашм мерасад. футболбози дастаи Гулистон Муҳсин Рустамзода дар муқобили Ваҳдат якбора ба задани 6 гол даст ёфт ва шумораи голҳояшро дар ин рӯйхат ба 11 расониду садри аввали рӯйхатро бар зиммаи худ гирифт. Абдуфаттоҳ Худойдодзода футболбози дастаи Динамо бошад, шумораи голҳояш дар ду даври охир ҳеҷ афзоиш намеёбад ва бо ҳамон 9 голе ки дошт дар мавқеи дуюм қарор дорад. футболбози дастаи Барчи Масрур Ғафуров бо 7 гол дар мавқеи сеюм ва Далер Чолов аз ҳосилот бошад бо 7 гол дар мавқеи чорум қарор дорад ва бозингарони дигар дастаҳо бошад баъди ин футболбозон меистанд. ёдовар мешавем ки сарпарасти барномаи ФАТ ширкати теннисӣ аст ва ин охирин хабаре буд ки барои шумо гуфтем. То даври дигар шоду пирӯз бошед. хайр.